دوستان عزیز، امروز 15 سپتامبر سال 2025 من این کتاب‌های نویسی دکتر طاهری در طول 50 سال من از نزدیکتر شناخته شدید. 70 کتاب‌ها متریال‌ها چاپ شدگی هست. از آن جمله متریال‌های 5 کنگرس طبیبان خلقی که ما در بسیار کتابخانه‌های جمهوری داده بودیم. این کتاب‌ها از آدم میماندگی همین چیز کتاب она тип ва табобат научи сохранить свое здоровье вода дороже золота об Аттило Қимат тарҷумаи тоҷикиш она жемчужина среди гор дар бори хоҷоби гарм путеводитель народного целителя тип табобат гулдасти даво мана чӣ тавр одам бояд 100 сол умринад бемор нашавад. ин барномаи доктор Тоҳирӣ дар сатҳҳои ҷаҳонӣ амалӣ шуда истодааст ва табобати бемориҳои саратон, рак, сексотерапия, химиотерапия, табобати стумуҳра, мудрост любви, асрори занушӯӣ. аввалин китоб бо забони русӣ мана талабаи васпитанӣ дар давраи шӯравӣ чоп шудагӣ буд. аввалин шеърҳо дар 9 сафар. ман ин зали якуми китобхона хона музеи доктор Тоҳирӣ мана ин як тарзи табобат трудотерапия, яъне дар ин халангон беморие ки сахтии дил доштанд, рӯ афтода буданд, онҳо мо дар оба бурда мана мехӯрдем, чизҳое месохтанд, вақташо фикрашо дигар мешуд. ин ҳунари дарсҳои беморие ки ман дар вақташ табобат кардага ҳастам. мана ин унвони қаҳрамони халқи Догистон. ин медал барои равнақу равоҷ дар кори тиб. мана ин китобҳо соядастати 10 китоби Қуръон ҳаст дар инҷо. мана асбобҳои мусиқӣ, дутор, дойра, гитар, тор, мана таблак. мана ин грамота аз шаҳри Москва, аз маркази тоҷикони Русия, атласи Тоҷикистон, китоби красная книга таҷикский серб. мана ин 60 солагӣ, 70 солагӣ, инҷа 50 солагӣ. аз рӯи барномаи сохтагии ман бояд ҳатман одамҳо ҳисоби миёна 100-150 сол умр бинанд. инҷа материалҳое ки ман чоп кардам дар Россия. умуман дар Россия қариб тамоми рӯзномаҳо ба мақолаҳои ман чоп шудагӣ, мақолаҳои илмӣ. ин 30 то. ин зали якум. ҳозир мегузарем зали дуюм. ба саломат.